салом алейкум, дӯстони азиз. созе нағзен эълон имрӯз распродажаи гул ипекора эълон мекунем. ина касе дар корай 550 сомон ё 650 700 сомон будан ипекои турки, гул ипеки турки. то охири навора тамошо кунен, боварӣ дорум маъқултон мешава. ишаишда хушрӯвай, ишаи дигаришда хушрӯвай нигоҳ кунен. ино дохилшонда гул доран, гулош дигар рангай. диден аз ин ҳозир чанд та расветкаяй ҳамаша нишонтон метиҳам. духтарако, касе ки оптум мегира бо арзон меша. оптумуш аз 5 либос боло сар мешава. ана донада боша 550 сомон акция рафтестай ки ин нархай. духтарако, мана ба назар бигирен. тоза ипекои турки мебарам, бо хутонай пеш бинен, баъд метунен гирен. Даставшикмон занакай. духтарако, бо дили пур рақамотуна равон кунен, мо шумода даставка мекунем. даставка фақат дар дохили душанбе дорем ҳозирашда. мана иша бинен, и тёмнай синяй айпеш фасони бадай. наворда камакак рангаш сафедча омадестай, лекин тёмный ай рангаш. расчетотуна гирен хулас. духтарако, ира бинен хичхе хушруван 650 700 сомон нарх доштан. ҳозир аз ҳисобе ки кам мондагай, ай ҳамашам якта дитаи мондагай барои ҳавай и нарх пешниҳод шудагай. ина иша бинен бо малиновый цвет ҳозир бисёриё мекован. марамад ина ипекда малина цвети хушрӯ барои шумо. ана баъд ина ҳозир ина гулдороро ҳамаша якта ба якта нишон метиҳем. тамошо кунед. ина ино духтаро қимат будан. ино бо ваяна ҷакарда ипекан. бо ино қимат будан. духтарако, як таи мондагиай. ина марҳамат ипекирано ипекирай. ана чи нигоҳ кунен, як таи мондагиай, ай изард мондагиай, баъд айни сабзаш. леке ҳозир аксияда ҳаминам ҳамин нарх метиҳем. духтаро, ина диден 550 сомон. касе ки мегира ҳами ипекои амирӯзара бурд мекуна, барое ки дар ҳақиқат ҳам качествои зур пешниҳод шудестай бо нархҳои беҳад хуб. ана баъд аз инаи гулдорошам нишон метиҳем. бинен, мана агар дар хотир дошта бошед, ино 580 сомон бенигинаш буд наворда. ҳозир бошад дариҷа нигиндоруш 550 сомон шудагай. мана гулоша бинен. гулош ишаишда хушрӯвай, ишаи дигаришда хушрӯвай. сабзи талхабаргай. мана иша бинен бо ҳамаш хулас ки гулои беҳтарин бо нархҳои хуби хуб. дӯстони азиз, фақат даставка дорем. ина касе даставка мехоҳа, марҳамат скриншот кунен айрӯи наворум партоен, мо шумода даставка кунем. суратам надорум. ина ба ҳазур тамошо кунен навора. аз рӯи ҳамин навор скриншот карда партоен. ина балотови цветай айпеш бо воймай бадай хушрӯи бадай. ана баданаи рангам ҳастай хушрӯае бо иш. мана марҳамат барои модаротон, барои хутон. духтарако, ипеки оригинал хоҳен, ина дархост кунен, даставшикмон мебара, бинен гирен. ана бо як ранги дигар, ҳами гила ранги дигараш. диден и рангам чиқа хушрӯая. ҳамаи ҳамино барои шумо арзон шудагай, ба хотири шумо арзон шудагай. духтарако, метонен ки ҳазанами вай интихоб кунен навор. иша бинен бо сабзи талхабаргай бисёр ҳамгули хушрӯвай, рангшам беҳтарин рангай. духтарако, ин нарх ягон ҷода нестай. марамат аз шумо як скриншот карда партуфтану аз мо даставка намудан. охи духтарако, ина миёку вайшон качествашон я намуд фасонай бо ина 800 сомон будай. диден бо ина мебаран то на ина намуда мисола дархост кунен, мебаран ай пеш як бор ай материалша биқапем. бинен ина коричневий вира бинен чихе хушрӯай бо ай ҳамада воймаш бо амия аҷоиб хушрӯай. ай я рангай фақат аям як рангай. ина иношам ҳамхе духтаро. мана иям 650 кам набуд. диден санго ҳам дурангай, ҳам ипекуш хушрӯи бадай. баъд ини рангша бобинен. и рангам фасонай. марҳамат хоҳишмандо, ира бинен пурра ҳама ҷош намхе гулош санг дора. марҳамат метавонен дархост кунед. баъд як ранги дига анаяй купра ипекуш. и қиматишай. ай ма 450 сомаша навор кардагим. ай 450 сомам дорен. хулас духтарако, инаи намудош нархаш 550 сомон акцияда. ана баъд 450 сомашам як бор нишон тим, барое ки бисёриё гумон мекунанд ҳами ҳаму чизай. мана
اینا نگاه کنین. اینای 550 سومون. من ای صفتش دیگر ترای دیدین ای 450 سومون. خواهد ای او میبرند خواهن از ای 550 سومون. خلاص با همین نواری امروزای ما جمع بس می شود. خیر سلامت باشین.